чӣ маслиҳат метиҳед ба он ҷавоное ки масалан ҳолатро надониста бисёр ғазабӣ мешаванд ва имрӯз мо шумо худамон хуб медонем ки воқеан як қутти лоямут ёфтан мушкил шудааст дар русияву дар ҳар ҷо кор мекунанд, мардум бисёр асабӣ мешаванд ва надониставу нохоста талоқ мегӯянд ва баъд аз он пушаймон мешаванд. насиҳати шумо? бинобар абдулло ибн масъуд радиаллоҳу анҳу гуфтанд ки ма таллақа аҳадун лисуннатин фаяндама, касе агар тибқи суннат талоқ диҳад пушаймон намешавад. агар касе хоҳад ки аз ҳамсараш воқеан ҷудо шуданӣ бошад, тибқи суннат талоқ диҳад. тибқи суннат ин аст ки мунтазир мешавад рӯзе ки занаш бемор мешаду пок мешавад, яъне 10 рӯз аст, 15 рӯз аст, мунтазир мешавад. айни ҳол зан дар кадом ҳолат аст то яъне ки моҳонаи навбатиаш мунтазир мешавад. майли тамом, агар ҳамин мунтазир ки шуд талоқ наметиҳад дигар пушаймониаш баъди вақте ки агар воқеан аз ҳамин занак ҷудо шуданӣ бошад, масалан 15 рӯз 20 рӯз то омадани моҳона фикр мекунад, маслиҳат мекунад, истихора мехонад, ҳама корҳоро мебинад. баъд аз он вақте ки пок шуд як талоқ медиҳад. як талоқ, ана ҳамин як талоқ ки ҷудо мешавад, чӣ ҳоҷати се талоқ дода? агар мақсад ҷудо шуда буда, як талоқ масъаларо ҳал мекунад. яке баъди як моҳ аст, баъди 20 рӯз аст, баъди як сол аст, пушаймон шавад, яъне никоҳ мекунаду мегирад мебиёрад, барои он ки ду талоқ надодааст дуи дигар. бинобар тибқи суннат талоқ диҳад, ҳеҷ кас пушаймон намешавад. барои ҳамин илм лозим аст. ин чизҳое вақте ки инсон зан ки гирифт, аҳкоми зану шавҳария таълим гирифтанаш фарз аст. хоҳад ки талоқ диҳад, аҳкоми талоқи аввал таълим гирад, баъд талоқ диҳад. биилму ба илм амал накунад. бабул илми қобла алқавли вал амали. имом бухорӣ гуфтанд ки боб дар ин бора ки аввал илм, сони қавлу амал. пеш аз он ки як гапа гӯед, аввал илм дошта бошед ба оқибатҳои он. ба ҳамин хотир иншаллоҳ умедвор ҳастем ки тамошобинони мо аз ин гуфтаҳо, аз ин суханҳо албатта ягон панде мегиранд, яъне ин як панде аст ва гуфта шуд ва иншаллоҳ истифода дар зиндагӣ ва дар ҳаёти шумо воқеан дар аввал хусус дар масъалаи ҳаёти оилавӣ воқеан фоида дорад.